Салом алайкум бародаро. Ин омадем сари вагон. Аз нархномаи мошинаи сари вагон шуморо бохабар месозем. Ба канал обуна шавед ва лайк мондан фаромӯш накунед бародаро. Ина яктем лайка бизанед бародаро, моям камтар мотиватсия шавад. Омада омада съёмка кардан бигирем барои шумо. Ина ҳаматонда раҳмат барои дастгирӣ. Ҳамон лайка фаромӯш накунед. Ина бародаро марҳамат Hyundai Santa Fe будаст. Солаи 2016. Мотораш дуи дизел бародаро. Мошинча азон мекунам бародаро, хуш шуро нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Ин ҳолати балнаш. Нав бародаро. Дута дара бесключевой доступ, чорта электропакет, центр замок, регулировка боковинка, кожаный салон бародаро. Коробкаш автомат. Сиденьяш обогрев охлаждение дорад, мультирул. Сиденьяш лифт бародаро. Шторки қафошам будаст, обогреви қафо ҳаст. Чорведе. Ина бародаро, мошинча тоза як, нархше 180 000 сомон гуфтасям. Мошин боз савдо мешавад. Хелдор бошад марҳамат, оз номерашро мемонем, занг зада мошина савдо карда бигирем. Ина бародаро, номеро ина бо гуфтасям, намемонем. Ина мошин ина миҷа сари вагон ту мебиёед. Якум контейнери тарафаш бе истифода мошин мегиред. Инҷа бо як ду сета дига ҳай 15 16 Santa Fe. Хелдор бошад ҳамиҷа омада гирифтан мегирем бародаро. Марҳамат. Ина бародаро марҳамат, лабои фурӯшӣ будаст. Мошин вагони ҳозир фуромдаги бародаро, солаш 2016 ме? 16. Солаи 2016 мотораш инжектор будаст бародаро. Ҳолати чорта баллонаш нав марҳамат. Ин ҳолати салонай будаст, дута электропакет, салонош латта, коробкаш механика. Пробегаш чанд та куйна? Пробегши 40 та. Шумо бинед ман бо эс шишон. Нишон додм? Нишон додм. Нишон додост. Ин тегои мошин бародаро. Суду чанд та? 53 та? 53 та. 53 та пробег дорад. Документош мешавад мем нархме? Техосмотр, утилизация. Ҳамаш 90 000. 90 000 сомон даст. Мошин боз савдо мешавад. Хелдоро бошад бародаро марҳамат, номерашро мебинем. Занг зада мошина савдо кара мегирем. Номеро чанд ко? 92 39 16 00. Марҳамат бародаро, хелдоро бошад занг задан бигирем. Бародаро марҳамат, Hyundai Avanta будаст. Солаи 2015, мотора 1.6. Мошин бензини холӣ, мошин вагони бародаро. Мошинча азон мекунам, хуш шуро нигоҳ кунед, якте лайка бизанед бародаро. Ина ин ҳолати баллонаш марҳамат. Дута дара бесключевой доступ. Чорта электропакет, центр замок, регулировка боковинка, кожаный салон бародаро. Марҳамат. Коробкаш автомат, обогрев, охлаждение сиденья дорад, мультирул, монитор, старт стоп. Сиденьяш хушнои бас. Патронику қафо ҳаст бародаро. Мошинча неки тоза як даст. Документош ҳастми? Документош ҳастми? Техосмотр, утилизация дора бародаро. Нарх чанд гуфтаси? Нарх чанд? Нархай бародаро 95 000 сомон будаст. Мошин боз савдо мешавад. Ина бародаро мошинча тоза як тайёр. Мегиред. Ай мекунед тамом бародар. Хелро бошам марҳамат номерашон мебинем, занг зада мошина савдо кунед бигиред. 92 894 44 69. Марҳамат бародаро. Ина бародаро марҳамат Spark солаи 2014 мотораш 1.1 бензин, мошин вагони. Ина бародаро мошинча арзон мекунем, хушрӯ нигоҳ кунед, ятия лайка бизанед. Ҳолати балонош марҳамат. Не ҳолати салонаш бародаро, 4 электропакет, центр замок. Салонаш кожаный салон бародаро, кондиционер, коробкаш автомат, обогрев сидений, пробегаш 100 000 будааст. Ина ин ҳолати салони қафош. Мошин транзит тайёр, документош солона. Техосмотр утилизатсия дорад. Нархаш бародаро, нархаш 60 000 сомон гуфтасиям, мошин боз савдо мешавад. Хелеро бошам марҳамат номерашро мебинем, занг зада мошина савдо кунад. Бигиред. Ина ин номерашон 41 9 39 39 WhatsApp-ам доштааст. Марҳамат бародаро, занг бизанед. Ина бародаро марҳамат BMW E90 будааст. Тройка бародаро. Солаи 2010, мотораи 2 дизел. Ҳолати 4 баллонаш нав. 4 электропакет, центр замок, регулировка боковика, кожаный салон, люк, потолокҳои сиёҳ, коробкаш автомат, монитор, старт-стоп, мультирул ду тарафа, сиденьяш лифт, память сиденья. Ин ҳолати салони қафош. Аҷаб. Партнёре ки қафо ҳаст бародаро. Ҳар хел ако. Сиденьяш М будааст. Бародаро, нархаш техосмотр утилизатсия дорад, нархаш 95 000 сомон гуфтасиям. Мошин боз савдо мешавад. Хелеро бошам марҳамат номерашро мебинем, занг зада мошина савдо кунед. Бигиред. 92 026 20 07. Марҳамат бародаро, хелеро. Ина бародаро марҳамат тикои фурӯшӣ будааст, солаш 95 будааст. Мотора як мечхе? 08 мотори 08 будааст. Мошинча арзон бако бошад ага. Салонаш будааст. Ягон варид парид надорам мега. Дута электропакет. Коробкаш механика, магнитофон дора бародаро. Документош ҳайме? Техосмотр утилизатсия дора бародаро. Нархаш бародаро 15 000 сомон гуфтасиям, мошин боз савдо мешавад. Хелеро бошам марҳамат номерашро мебинем, занг зада мошина савдо кунед бигиред. Номер чанд? 92 92 269 269 14 00 14 00 14 00. Хелеро бошам марҳамат бародар.